Салом алейкум, бародари. На телефони 40 тайга, бародаро, телефони iPhone 13, 14 гирифтагин, бародаро, лайкҳоро бизанед. Видеои нав нав мекунем, бародаро, шумо дар тамошо кунед, бародаро. Ина телефони пачка пачка овардаги, ма 14, нав наван, 1550 сомон. Наш Redmi Note 12 Pro, иш 3000 сомона, иш A13 1600 сомон. Наш A54 3500 сомона. Наш A34, A34 нархаш 3000 сомона. Не, А52 2100 сомона. Ина, бародаро, тамошо кунед. Любой хе телефон ҳаст, бародаро, телефон рехтаги, қопчаш қати. iPhone 13, 14, любой наму телефон дорем. Кадин, бародаро, Алиши, Алишида, бародаро, айраи дур занг мезанед. Алишида, бародаро, ай пеш гап мезанем. Марҳамат, тамошо кунед. Любой хе телефон дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Симоне, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Ҳамаи модел телефон ҳаст, бародаро. TikTok ма шумо чӣ гуфтанем? Дар YouTube ҳам канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем, бародаро. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем. Марҳамат, на, бародаро, тамошо кунед. Ин iPhone 14 Pro дорум, я пачка пачка салафан печан. Састанишон нав навам, бародаро, нав овардагим, ҳафт овардагим. Нархошон, бародаро, 11 000. Наиш iPhone XR, корпуси 14, пачка пачка, бародаро, ина. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, вардора биёред, ман қабул мекунем, болои сумтон телефони пачка пачка ина, бародаро, марҳамат. Тамошо кунед, коме телефон, телефон рехтагӣ эҷа. Наиш iPhone 14 Pro 1200 сомон аи. iPhone 14 Pro 1200 сом. Наиш XR, корпуси 14, дай нархиш 3000 сомон ина. Тамошо кунед, бародаро, марҳамат. Любой наму телефон дорем ҷа, телефон рехтагӣ. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Сибҳон, бародаро, тамошо кунед. Телефони 1000 сума, 2000 сума, 800 сума, 500 сума, любой модела дорем ина, марҳамат. Номерамон 907 89 18 18. Дар паноҳи худо бошем, бародаро.